салом алейкум. бори дигар галахтари зебои фабелик. духтари азиз, борои мар агар аҳамият дода бошед, ман шампуни ботаникиам бисёр мегирам ва анаҳем бисёр мегирам. ё закасан духтари азиз, ва ботаникиро ман барои худам мегирам ва ира як ҳамсояи ма заказ кардагия артикулиш 1883 беҳар шампуни нағза. ва духтари азиз, инша маскаша, маскае ки моҳа мулоим мекуна, ҳавор мекуна. меги ки дар салон сарта шуда омадагӣ, кадоме ки салонда рафтагӣ медонед. беҳад нағза артикулиш 1882. духтари азиз, ай натурални гиёҳҳо тайёр шудагия. дар таркибаш беҳад витаминои хуб дорад ки дар пӯсти рӯи шумо, мӯи шумо зарари зиёнаш намераса. кадоме ки гирифтания ин шампун қачи сартона мешӯед, овгардон ки кардем, ина як қошиқ чаб, мисол моҳтон дароз ки боша, зиёдтарак, моҳтон ки кам боша, як қошиқ чаб нормалия мегирем, массаж мекунед. массаж мекунед я 5-10 минут места моҳотона мешӯед ку сартона мешӯед. ҳамин қадар моҳтона хушрӯ мекуна, ҳавора ки мулоим мекуна, хитон ҳавастон мекуна. аи ма бисёр мегирам духтаро, хай худмам истифода мебарам, лекин бо аи заказ бисёр мешава. нархшам он қадар қимат нест, даст раса.